ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини RAHSH TJ. Дӯстони азиз, дар имҷа навор 12 та хона, замин ва квартираҳои фурӯшидаро бардорини азиз. Заминҳо бисёртар аст. Бардорини азиз, видеонавори моро то охираш тамошо кунед. Ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кор. Мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем ки пешкаштон кунем бародарон. Агар шумо ҳамин хел хонаи фурӯшӣ доред, ки замин, квартира, ки мошини фурӯшӣ, дар номраи имо ва WhatsApp роҳӣ кунем бародарон азиз. Мо реклама мекунем ки бо мо тамос гирем, мо маслиҳат мекунем. Дар видеои оянда реклама мекунем дӯстон. Курси имрӯза бошад 1000 рупи баробар аст ба 153 сомонӣ. Бошад наворо сар мекунем. Ай шумо хоҳиш мекунем ки видеонавори моро падилса кунед, лайкотон даряк надорем бародаро. Як дута видеои нав пешкаштон мекунем. Бошад наворо сар мекунем, рафтем. Якм замини фурӯшӣ. Якм замини фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи восит дар ҷамоати Курпуси бародарони азиз. Ҳамин хел маълумот 6 тиқ замина бародарони азиз, 5 дар хона рехтаги фундаментош, баня, ошхона, кухни ва калидор ҳамаша ҳамин хонаро проектош тайёр бародарони азиз. Кадом метавонед агар харидан бошед, ҳуҷҷатош тайёр барои оформид кардан дар ноҳияи восит 6 тиқ замин. Нархаш дӯстон 37000 сомона. Кадоми харидори наличия бародарони азиз, бо арзона мекунем гуфтаги ҳамин замина. Кадом метавонед ноҳияи восит замин хара бошед. Рақамошон дар роҳи экрани шумо, маълумоти пурраша бародарон метавонед дар ҳамин рақамҳо гирен. Лайкотон дар дӯстон лайкотон намонед. Як дута видеои нав пешкаш мекунем. Бошад наворо давом медиҳем. Бо мегзарем бародарон ба дуюм квартираи фурӯшӣ. Дуюм квартираи фурӯшӣ бародарон азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт бародарон Фирдавси Дудай. Як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. Доми 6 этажа дӯстони азиз, 40 квадратни метр, об светиш аст, канализатсия гузарбага, дута подъезд дорад бародарони азиз квартира, яъне ки ҳоли сохтмонш рафтаста без ремонт дӯстони азиз. Нархаш бародарон 120000 сомона. Бо кадоми харидор рафта арзон мекунед ва кредитам дода мешавад, яъне қарз ам мешавад 50% шабете то 1 сола срок метавонед ва ба мошинам алиш мекунем гуфтаги. Рақамошон дар роҳи экрани шумо бародарони азиз. Кадом ҷо квартира хар бошед, қарз ё ки алиш, метавонед дар ҳамин рақама муроҷиат кунед. Маълумоти пуррашам мегирем дӯстони азиз. Бошад наворона давом медиҳем. мегзарем бародарони азиз ба сеюм эълони навбатӣ. Сеюм эълон бародарони азиз, бочкаи фурӯши 12 тонна бародарони азиз қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ дар Ҷинникол дӯстони азиз. Бочка 12 тонна об мебарад ё ки барои заправка истифода бурда мешавад, барои бисёрчи кадоме ки ҳамин хел чизо дошта ки истифода бурдагия медона бародарони азиз. Ира болошам ҳуй мешава ва и барошам метавонед ки маҳкам кунед дуруста об ё ки барои заправка истифода барем бародарони азиз. Нархаш 12000 сомона. Кадоми харидори аниқа бо арзонам мекунад. Ягон варианти дига дошта бошед дар ҳамин рақама метавонед пешниҳод кунед дӯстони азиз. Бо арзонам мекунем гуфтага барои об, барои заправка, барои бисёрчи истифода бурда мешавад. Марҳамат, занг занед, дига маълумотша гирем. мегзарем бародарони азиз ба чорум замини фурӯшӣ. Чорум замини фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Данғара бародарон дар бульёни поён, лаби роҳи калони лаби роҳи кӯло бародарони азиз. Ай роҳи калон 40 метр истарака бародарони азиз. 10 тиқ заминай, 4 тарафаш маҳкама бародарони азиз. қариб 5-6 дар хона дохтагия, як дар хонаш тайёрай, қати калидорош, потолок, яъне ки потолокуш катур ҳамаш кардаги аст. Фақат дар терезаша мечаспонен. ду камази дига санг аст дӯстони азиз. хонаи калони 6x3, калидорш 2x5, бояд яга хонаи 3x3 ва 4x5 ам кардаги аст. ошхона, ҳуҷҷатхона ҳамаша проектш каштаги аст дӯстони азиз. замин бе ягон камбудия, маълумоти пурраша бо метиҳам бародарони азиз. нархаш 40000 сомона. бо кадоми харидори аниқай бо муомила мекунем гуфтаги арзонам мекунем. рақамошон дар роҳи экрани шумо, маълумоти бештараш метавонед дӯстони азиз ҳамин рақамҳо гиред. марҳамат. мегзарем дӯстон ба панҷум хонаи фурӯшӣ. панҷум хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Варзо бародарони азиз, дар деҳаи Лучоб, дар тарафҳои Лучоб бародарони азиз қарор дорад. дига маълумоти пурраша хайхтон мегирен. тарафҳои Лучоб дар 44 сотиқ замин 11 дар хонаи бародарони азиз. хона беҳади бад калонай, 44 сотиқ замина 11 дар хонай, 3 хонара якта кадаган, ҳуҷҷатош 100% бародарони азиз. 44 сотиқ заминай бурда, хона деэтажай бо заводи калбасам дар дуруст сехи калбасам дорад, яъне ки маслабӯйкам кардаган, заводи роғанбурӣ, заводи осиёб, яъне ки осиёб дорад барои об бувардан. 3 та дига ҳуҷҷатхона, якта ҳаммом дорад, якта сауна, 3 та дига ҳавзи калони моҳӣ дорад бародарони, дута оғули калон ки 30-40 та гов молда мешава гуфтагай.
бардори азиз, се замина якта кардагиам бе ягон камбудия гуфтагаи соҳибаш дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад. Бардори азиз, ҳамаи намудуш уже меваҳошон медозад. бо 1 гектари дигар боғам ҳаст, ҳамашон қатишон қуша 1 гектар боғам қатиш қувай 44 сотиқ замин хонаҳоро дурунш ремонти беҳтарин замонавӣ кардагиай. нархаш бародарон 2 миллион 200 ҳазор сомона. кадоми харидори аниқай бо арзон ҳам мекунем гуфтагай муомила ҳам мекунем. дуруш дар сехи калбаса осиёб маславойкаи роған осиёб ва дарахтҳои мевадиҳанда боғ ҳамаш қатъи ҳамин қуша ҳуҷҷатош 100%. марҳамат кадомитон ҳамин харидани бошен барои бизнес барои кор кардан метавонед ки дар мобайни 2-3 сол ҳамин пули ҳамира буроред. марҳамат дигар маълумотша гирем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. шашум хонаи фурӯшӣ бардори азиз қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар совхози якум. дӯстони азиз, дар 8 сотиқ замин 3 дар хона кардагӣ аст. об советаш дар инҷа ҳаст. калидор подвал дар дарунаш кардагӣ. бардори азиз, хонара тоқа каторош мондага дар тезаша мечаспонем медори зиндагӣ мекунем. бардори азиз, нархаш 70 ҳазор сомона. кадоми наличи харидания бо арзон мекунем гуфтагай муомилаи хубам дорад. срочна сум дар кора гуфтаган соҳибаш. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз. до ноҳияи Данғара совхози якум метавонед дигар маълумоти пурраша гирем. бардори азиз, ногуфта намонад ки бародаро шумо агар хонаи фурӯшӣ доред, квартира ёки мошин, замин, чизе ки набошад барои реклама кардан дар номери имо ватсап рӯй кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем. мегзарем бародарон ба ҳафтум замини фурӯшӣ. ҳафтум замини фурӯшӣ бародарон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. бардори азиз, қишлоқи бонгура гуфтагӣ ҳамин маълумот. қишлоқи бонгура 6 сотиқ замина фундаментҳои хонаш рехтага. бардори азиз, қариб барои 5-6 дар хона фундаментош рехтага ҳуҷҷатош 100%. барои хона кардан тайёра гуфтага дар лаби дайро қарор дошта ҳамин замин бениҳоят ҷош хуба гуфтага соҳибаш. нархаш 65 ҳазор сомона. бо кадоми харидора гуфтага бо арзонам мекунем, яъне ки муомилаи хубам дорад. бардори азиз, 6 сотиқ замин нархаш 65 ҳазор сомона. кадомитон харидор бошад дигар маълумотша метавонед дар ҳамин рақамо гирем. мегзарем бародарон ба 8-ум квартираи фурӯшӣ. 8-ум квартира бародарони азиз дар шаҳри Душанбе қарор дорад дар пойтахт дар Зарафшон. бардори азиз, якхонага квартира дар 13 этаж қарор дорад. доми 15 этажа. дӯстони азиз, 51 квадрати метр об свет гузарондагиан. фақат оли ремонташ рафтиса дар 12 этаж ремонт рафтиса. дӯстони азиз, яъне ки сохтмонаш нархаш 150 ҳазор сомона. бо кадоми харидори налича бо арзон ҳам мекунем. срочна сум дар кора гуфтага ба кадом проблемаи шахсӣ ба ҳам хотири мефурӯшем гуфтага соҳибаш. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз дар Зарафшон 150 ҳазор сомон. метавонед ҳамира рафта бинен ёки харен. мешавад ки ҳамира дукоматагам кунем. бардори азиз, 51 квадрати метр. марҳамат дигар маълумотша гирем. мегзарем дӯстони азиз ба 9-ум хонаи фурӯшӣ. 9-ум хонаи фурӯшӣ бардори азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар пеши ҳоҷи шариф рӯпарӯи гастисаи Истиқлол. бардори азиз, 3 сотиқ замин кардагӣ. 3 сотиқ замин дорад. 5 дар хона кардагӣ. об свети шаҳрӣ дорад. ошхона, ҳуҷҷатхона ҳама ва ҳамаш дар дурунш кардагӣ. хона беҳтарин ремонти хуб кардагӣ. бардори азиз, ошхона, ҳуҷҷатхона ҳамаш аделна кардагӣ. бардори азиз, бе ягон камбудия. хонара бин айпеш бинем гуфтагӣ бо савдо мешавад. нархаш 355 ҳазор сомона. бо кадоми харидори аниқай бо савдо ҳам мешавад гуфтага ва варианти алиши ҳам дорад. бардори азиз, ягон варианти алиши дошта бошен метавонед дар ҳамин рақамо пешниҳод кунед. бина хонара чӣ хел десте хона нағда ремонтш кардагӣ. марҳамат рафтахтон бинем бо савдо кунед. дӯстони азиз, ногуфта намонад ки бародарон бо такрорам шава. агар шумо ҳамин хел хонаи фурӯшӣ дошта бошен ёки замин квартира бародарон дар номери имо ватсап рӯй кунед. ҳамин хонаҳое ки замине ки мебинед бардори азиз бе ягон посредника ҳамаш айсоиби хучонай хучон через имо ватсап рӯй кардаган. бардори азиз, метавонед ки дигар маълумотша занг зада хутон пурра ҳамин рақамо гирен. лайкотона дареғ надорем бардори меҳнатои барои шумо дар ҳамин рӯза мо барои шумо меҳнат мекунем, монтаж мекунем, реклама мекунем то ки шумо якта лайктон монед ёки хонаҳои дар коритона ёбен харен. марҳамат бардори. 10-ум замини фурӯшӣ. 10-ум замини фурӯшӣ бардори азиз қарор дорад. инам дар ноҳияи Данғара қарор дорад дар деҳаи 400. бардори азиз, ҳамин хел маълумот. 10 сотиқ заминаи фундаментош рехтага барои хона. хай кадом метавонед бо чӣ хели маъқула ёки фора вайрон мекунед дигар проект мекунед. ҳамин замину ҳамин фундаментои рехтага бардор нархаш 60 ҳазор сомона. бо кадоми харидора гуфтага бо арзонам мекунем. дар инҷа об свет ҳаста гуфтага ҳамсояи зиндагӣ кардастанд. дар қарибиш мактаб, масҷид, роҳи калон, асфалт ҳамаш ҳаста гуфтага ҷош ҷои нағзай.
хай кадом метавонед харидор бошед бар дунё дар ноҳияи Данғара деҳаи 400 дигар маълумотша метавонед гиред. мегзарем бардорон ба 11 квартираи фурӯшӣ. 11 квартира бар дунё азиз дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар Гипразем дӯстон. дар хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 52 квадратни метр бар дунё азиз. квартира общежитие семейная бар дунё азиз. ҳуҷҷатош яъне ки ҳаста ремонтош средняя гуфтага нормалния барои зиндагӣ кардан. ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом ҳамаш қоидавӣ кардаги тайёрай бе ягон камбудия дӯстони азиз. дар қарибиш магазин, садик, мактаб ҳамаш ҳаста гуфтага бе ягон камбудия. ремонтошам чихел десен хайсозай нархш 250 000 сомонай. кадоми харидори наличия гуфтага бо арзон ҳам мекунем. дом кирпичная гуфтага яъне ки нағзай дигар маълумоти пураша бар дунё азиз дар ҳамин рақамҳо метавонед гирен. лайкотона дареғ надорем бар дунё азиз. кадомитон агар замин дар кор бошад ки хонаи квартира дар комментария хушур кадам маълумотша нависен ки бардорем мо хонда ва фаҳмем ки чӣ хел дар кора мо дар видеои оянда ба шумо пешниҳод мекунем. мегзарем бардорон ба 12 замини фурӯшӣ. 12 замини фурӯшии бар дунё азиз қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар пеши мактаби 1 гуфтагия школа 1. 5 сотиқи замини холия бар дунё азиз, яъне ки дарахтои мевадиҳанда шинондагия метавонед ҳамчун боғ истода барен ёки ҳамчун мегирен хона мекунен, магазин мекунен, ягон чӣ мекунен. ҳақиқати соҳибаш гап медарен, маслиҳат мекунен, мехарен дӯстон, дигарша хехтон бо чӣ мекунен. нархш 45 000 сомона бар дар 5 сотиқ бо арзонам мешава гуфтага бо яъне ки муомилаам дорад. рақамҳошон барои тамоси пурра дар рӯи экрани шумо аст. кадом метавонед харидори аниқен метавонен дигар маълумоти пураша гирен. соҳиби замин хоҳиш кардага кадоме ки барои пурсидан барои просто так занг назананд гуфтага беҳуда занг назананд. хай бародарон шумо фаҳмед кадом метавонед харидор бошен, дигар маълумоти пураша метавонед гирен. ногуфта намонад ки бародарон агар шумо хонаи заминӣ доред ёки квартира, мошин ёки замини холӣ ё ягон чиз дигар мехоҳед дар канали мо реклама кунед, дар номерои имо ва ватсап роҳӣ ки бо мо тамос гирен, мо маслиҳат мекунем, дар видеои оянда пешкаши харидорон мекунем. ин буд 12 та хонаҳои фурӯши мо. то видеои оянда худо нигоҳбони ҳамаи шумо.